Ассалому алайкум, ака Искандар. Созен, тенҷен. Умедворим соз бошен. Ака Искандар, ин ҳамуд қаламчое ки ман тайёр кардам баҳорӣ. Ана ҳозира 50-60 сантиметр қадбаст кардагиянд. 2 маротиба чобух кардем, 2 маротиба дору додем. бениҳоят нашрнавошон хубай насиб кардагӣ бошад то моҳои 20 ноябра. вақти кандан 20 ноябра насиб кардагӣ бошад. агар зинда бошем 1 метр то 1,5 метра мешаванд, барое ки беҳад нашрнавошон хубай. ин ҳамун анори сирхи ширини каримӣ хона омадагӣ бидӣ, дидагӣ бидӣ. насиб кардагӣ бошад моҳои август 15 мош меваш мепаза. ана бо занг мезанем, мебиёй тамошо мекунӣ, мехӯрӣ, мебинӣ, хулосаи хита мардумда мефаҳмонӣ. ва ҳамаи шумо барори кор зафар, сарбаландию хонаводӣ таманно дорем. Комилҷон ҳастам аз ноҳияи Қумсангир, анорпарвар.